Good afternoon. I've just come from a meeting with your president. Салом, ман раиси иҷлосияи 78-уми маҷмӯи умумии Созмони Милали Муттаҳид Денис Фрэнсис мебошам. Бо президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон мулоқоти хубе доштем. Ҷаноби олӣ манро самимона пазируфтанд ва ин бори дигар аз он гувоҳӣ медиҳад, ки мардуми тоҷик хеле миллати меҳмоннавоз мебошанд. Тавре медонем, ҳадафи рушди устувор вуҷуд дорад, ки ба захираҳои обӣ алоқамандии хос дорад. ҳадафи асосии раванди оби Душанбе пеш аз ҳама дастрасии мардум ба оби тозаи ошомиданӣ дар саросари ҷаҳон аст, зеро об дар ҳақиқат манбаъ ва сарчашмаи ҳаёт мебошад. мо оид ба рушди ягонаи соҳа бидуни об сухан гуфта наметавонем. аз ин рӯ мо бояд нақшаи чорабинҳои умумии ҷаҳониро таҳия созем, то муайян намоем, ки сармоягузориро барои истеҳсоли об бештар созем. ман на танҳо кишварҳо, балки бахши хусусиро дар назар дорам, ки бо шахсони алоҳида ва фарҳангҳо кор мебаранд. дар рафти мулоқот ҳамчунин ба масъалаи қабули қарори Маҷмӯи Умумии Созмони Милали Муттаҳид оид ба эълони Рӯзи ҷаҳонии футбол, ки бо ташаббуси Тоҷикистон сурат гирифт, таваҷҷӯҳи хоса зоҳир намудем. аксарияти аъзои Ассамблеяи Генералӣ ин пешниҳодро якдилона ҷонибдорӣ намуданд. аз рафти корҳои сохтмонӣ дар сарбанди нерӯгоҳи барқи оби Роғун низ шинос шудам, ки корҳо дар ин иншооти муҳим бо суръат идома доранд.